ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам. Имрӯз 6 июни соли 2025 аст. Имрӯз мардуми шарифи Тоҷикистон ва мусулмонони кулли ҷаҳон рӯзи иди Саиди Қурбонро ҷашн мегиранд. Ба якояки шумо иди Қурбонро муборакбод мекунам. Дар хонадонатон файзу баракат, дастдарозӣ, забондарозӣ, рӯзсурхӣ, сарбаландӣ, саодатмандӣ, рӯзғорро орзу мекунам. ва азизои дил, ҳаминҷо мехостам дар як мавзӯи кӯтоҳак хело барои ман мехостам ки гуфта гузарам. ҳамин шабу рӯзҳо бисёр мардум хонаи худоро дар Маккатуллоҳ зиёрат мекунанд. Ман аввал аз шумо хоҳиш мекардам ки ба ҳаққи мо мардуми Тоҷикистон ва давлати азизамон дуои нек карда бошед ва ҳамон рӯзҳо насиб кунад ки мо ҳам ҳамон ҷойҳо қадам занем, ҳамон даргоҳи муқаддас, ҷойҳои муқаддасро зиёрат карда омада бошем. ман чӣ гуфтан мехоҳам? Якчанд сол аз ин пеш, вақто ки ҳоло қонунҳои танзим ҷорӣ карда шудагӣ набуд, моро бисёртар даъват мекарданд барои қабули ҳоҷиҳо, барои навор гирифтан. ман ки наворбардор ҳастам, дархост мекарданд, даъват мекарданд. ногуфта намонам ки дар ҳамон вақтҳо дар хотирам ҳаст, бовар кунед, як кору амалу рафторҳоеро медидам ки бениҳоят боиси афсӯс хӯрдан аст. Аз қабили чиҳо? Ман аввал шукр мекунам ки ҳамин қонуни танзим ҷорӣ шуд. Бениҳоят хурофотҳову бениҳоят бисёр чизҳое ки нолозима буд аз байн рафт. Аммо ҳоло ҳам аҳён ба назар мерасад, хаин ҳар кас чӣ коре мекунад, кори худашу мутасаддиёни дину танзим. Ман ба ин масъала кор надорам. Аммо он чизе ки ман гуфтан мехоҳам, ҳамон вақтҳое ки мо наворбардор будему, дар қабули ҳоҷиҳо моро заказ мекарданд. Як маротиба аэропорт рафтем. Бовар кунед, вай акун як намуд пешвозгириву як намуд амалу рафторе ки дар ҳайрат мегузоред. ҳамон як ҷои асосиаша мегӯям, бисёриаш ҳамин хел буду. Як ҷои асосиаш ҳамин буд ки ҳатто баъзеҳо ҳамон падарҳову амакҳову акоҳое ки ҳоҷӣ шуда омаданд, бовар кунед, ҳамчун як чихеле ки футболистон кубокро мебардоранд, кубока чихе мебардоранд сари кифту хурсандӣ кардаву қиғу биқ кардаву кубока бӯсакунон дар осмон мебардоранд. Айнан ҳамин корҳоро ҳам кардан, ман ба чашми сар дидам. Гуфтанатон мумкин аст ки ба ин корҳо кори ту чӣ, кори худата кун. Дуруст аст, қабул. Ман бар ин масъала ягон гап надорам. Танҳо барои чӣ навор кардам? Барои он ки дар ҳамон фурудгоҳе ки мо ҳамонҳоро қабул карда гирифтем, дар он ҷо хело шумораи зиёди сайёҳони хориҷие буданд ки ҳамин амалу рафтори моро ба навор мегирифтанд ва шояд кӣ медонад онро ба кадом саҳифаҳои худу ба куҷоҳо нишон медиҳанду ба куҷоҳо мақсад намоиш медиҳанд. Фақат ҳаминро мехоҳам гӯям ки дар ин ватани кӯчаки мо чӣ қадар худатон мебинед, бузургони мо барои муаррифӣ кардани ин диёр, барои номдор кардани ин диёр чӣ қадар заҳматҳо кашиданду гузаштанду рафтанд ва имрӯз бузургони мо кашида истодаанд. Варзишгарон, бузургон, шоирон, нависандаҳо, умуман ҳар як инсоне ки мисол дар сатҳи давлативу диниву дар дигару дигар ҷойҳову дар мақомотҳо кор мекунад, бинед чӣ қадар хизматҳо карда истоданд ки номи Тоҷикистонро бардорем. ва ана ҳамин амалҳои хурдаки мо метавонад ки номи моро оҳиста оҳиста коҳиш диҳад. Танҳо ба ҳамин мақсад ман ин наворро хостам кардам ва баъзан чизҳои дигар боиси таассуф аст ки ман фикр мекунам ҳамин ҳоҷӣ, ман аввал сари танзим фуруд меовардам ба бисёр бародарону амакҳову тағоҳое ки имрӯз унвони ҳоҷигиро доранду бениҳоят хоксор ҳастанд. Ҳатто аниқ нест ки онҳо хонаи худоро зиёрат рафта омаданд ё не. ҳис намекунед. Ҳатто ягон намуд амалу рафтору гуфтору кирдори наҷибонаву боодобонае ки пеш аз ба ҳаҷ рафтанашон буд, ҳамон гуна истодааст. Зарарашон ба касе намерасад, сарашон хам аст, бениҳоят инсонони хуб ҳастанд. Мо эҳтиромашон мекунем. Аммо дар даруни ҷомеа ҳаст инсонҳое ки амалу рафтораш пеш аз ҳаҷ рафтанаш дигар буд, рафта мебояд дигар аст. Аллакай суханро ба дигарҳо намедиҳад, намегузорад ки як умуман микрофоно соҳиб мешад, гӯем де, микрофоно соҳиб мешад. хуб, аслан бисёрии ҳамонҳоро мову шумо омма аз сари худ меравонем бо тахаллуси ҳоҷи фалончӣ гӯён ном гирифтанҳо дар асл гирем мегӯям. Ман фақат ҳамин чиза хотиррасон мекунам ки
як миёна ҳамин ҳаҷ рафтан барои бисёр блогерҳо манбаи ҷамъ кардани аъзо шуда буду, барои бисёр инсонҳо манбаи ҷамъ кардани обрӯ. Набояд ки хонаи худо ба ҳамин васила истифода шавад. ман аввал аз сабаби оне ки инҷо сомонаи интернетӣ аст, фазои кушоду бемаҳдуд аст, ҳар як сухане ки аз даҳон мебарояд ба гӯши ҳар як нафар бо ҳар гуна роҳ ҷой мегирад. Ба ҳамин хотир агар шумо дар ҳақиқат ман чӣ гуфта истоданамро агар дарк кунед, ман боварии комил дорам ки маро бад намебинед, маро ба дурустӣ қабул мекунед ва комментарии бад наменависед. ба ҳамин хотир танҳо як чиз мехоҳам ки мо бояд ки муаррифгари ҳамин ватан бошем. ана ҳамин корҳои мо дар пеши пои ҳоҷиҳо пояндоз партофтан майлаш қабул, ягон ҷои монегиаш нест. Намедонам, агар аз ҷиҳати диниву дунявӣ ягон вай набошад, ман ягон камбудӣ намебинам, аммо онро гирифтаву дар чашмҳо молидаву ҳамо ҳоҷиҳоро тавоф мегӯянд, ки мисол хе мекунану мен ту кардин хе мекунанд, аз рӯи фаҳмиши ман мумкин нест. ва ҳамон инсоне буд ки танҳо хонаи худо зиёрат рафту яке аз рукнҳои исломро иҷро карда омад. Тамом ҳамон одам аст, ҳамон инсон аст. ҳурмат кардан дар кор, эҳтиром кардан дар кор, аммо аз ҳоҷи авлиё тарошидан лозим нест. Авлиё ё ин ки ягон тарошидан лозим нест. Баъдан баъд як чизро хотиррасон мекунам ки бисёр одам дар ҳамин фикру ақида аст ки вақто ки ҳаҷ рафта мебиёяд аз гуноҳ покиза ин гуна суханҳо дар интернетҳо чарх мезад. Покиза ҳамчун тифли бегуноҳ гӯё ки гуноҳонаш шушта мешуда бошад. Ман ба шумо як чиз мегӯям, ҳоҷиҳое ки сафар кардед ё аз ин пеш карда будед ё дар оянда ниятҳои сафар кардана доред, агар ҳаққи як бандае дар гардани шумо бошад, агар 1 сум пулаш бошад, ҳаст одамҳое ки қарзи як каса надодагӣ ҳастанд, аммо дурӯғ ман додагӣ гуфта халосхӯрдагӣ ҳастанд. Мисол, агар қарзи як банда дар гарданатон бошад, агар обрӯю эътибору шаъну шарафи як бандаро беҳуда ягон сабаб надорад, ба гуфти урусо просто так мегӯянд ку агар дар куҷое коҳиш додед, агар куҷое дили як бандаро беҳуда ба шумо ягон зарараш нарасида буд, аммо шумо онро ранҷонидед, ба асабаш расидед, тӯҳмат кардед, бӯҳтон кардед, ё ин ки чӣ гӯям, ҳаққи фарзандакош агар масалан тасаввур кардем дар киссаи шумо аст, то ҳамон банда шуморо набахшад, парвардигор намебахшад. Мана агар хоҳед, ман шуморо амри маъруф карда истодагӣ нестам. Танҳо шумо фикр накунед ки ҳамин як каса ранҷонидед, як каса озор додед, ба ватан хиёнат кардед, як каса тӯҳмат кардед, як каса дар назди мардум обрӯша паст кардед, ё ин ки як коре кардед, муштамзӯрӣ кардед, зӯрӣ кардед, шефӣ кардед, умуман ҳар як коре кардеду ба як бандаи мӯмин агар зараратон расид, то ҳамон банда агар аз гуноҳи шумо нагузарад, шумо пеши парвардигор холӣ нестед. дар ҷанозаҳо агар гӯш кунед, бисёриҳо мегӯянд ки дар гардани инсон 2 қарз аст. ҳозир абдул чӣ мегуфтанд? хулоса ҳамин гуна аст ки мисол қарз байни шумову парвардигор вай кори худаш аст, ба ӯ ҳеҷ кас дахолат кардан ҳақ надорад, ва қарз байни шумову бандаи парвардигор. Анамо худо ҳам мегӯяд ки то агар ҳамо аз ҳаққи то ҳам банда розӣ нашавад, ман розӣ намешавам. хулосаи гап, агар ба ин масъала чуқур равем, агар намедонам, шояд бисёре фикр мекунанд ки ман амри маъруф карда истодам. Не, ман амри маъруф кардан хуш надорам. танҳо мехоҳам ки ба ҳамин миллату ба ҳамин давлат ба обрӯяш халалдор нашавем. бо ана ҳамон ҳамчун кӯбок бароштанҳову ҳамчун як авлиё тарошиданҳову ҳамчун як худнамоӣ карданҳову, ман аслан мехоҳам ки ҳаст дар ҷомеаи мо ҳамин гуна инсонҳое ки бар падарашон раҳмат, ҳатто аз рафта омадани ҳамонҳо ҳеҷ кас ҳатто хабар надорад, ё хабар дошта бошадам ки ҳис намекунад ки ҳамон одам ягон озор намебинад. фаҳмидед? Аслан ин муроҷиати ман ба баъзи блогерҳоям буд, ки ҳамин мераванд дараб реклама, дараб гӯё як вай, ман фикр мекунам барои парвардигорам хуш намебиёяд.
ё ин ки як инсонам меравад пеш аз рафтан авозаву дарвозаву тамоми ҷо ҳамин воҳима ки фалончи ҳаҷ мерафтанд, хай майла шохир раванд, нури дида тоҷи сар, дуо кунанд, сеҳат саломат бошанд, кам нашаванд. ман худо мегӯям ки ҳамин тоҷикистони мо осмонаш софу беғубор, тинҷиву оромӣ ҳукм фармо ва ҳамун рӯзҳоеро расонад, ки мо ҳам ҳамун хонаи Парвардигорро зиёрат карда биёем ва ягон ҷиҳатамо тағйир наёбад, на либосамо, на ягон амаламо, на ягон кибрамо, на ғурурамо. худои меҳрубон ба ҳамун рӯзҳо расонад. Зиндаву саломат бошед. Ман фикр намекунам ки ман ба дили касе бад расида бошам, зеро чӣ хеле гуфтам, ба дурустӣ гуфтам, шояд шумо ба нодурустӣ қабул карда гирифтед. мо гуфтем, таваккали гап ба худо аст. зинда бошед, саломат бошед, умратонро Парвардигор дароз кунад, дар ҳаққи мо дуо кунед.